Азизов Хамарузамон омовири якуми ҷамъияти самовии кушодаи Орионбонк Исматуллоев Шуҳрат аз соли 1990 шиносоӣ пайдо намуда, оид ба дороии охирин маълумот доштааст. Азизов соли 2017 бо Исматуллоев ба мувофиқа омадааст ки муштарак ба тиҷорати сохтмон машғул шуда дар шаҳри Душанбе кӯчаи Пушкин 46 сохтмони бинои баландпошонаро ба анҷом мерасонад. Ман муфассалтар истода маълумот медиҳам аз рӯи парванда айбе ки мақомоти тафтишоти пешакӣ эълон кардан нисбати инҳо бо назар доштиён ки дар байни ҷомеа сару садоҳои гуногун, овозаҳои гуногун доим парванда зиёд ҳастанд. 17 январи соли 2017 Азизов ба номи писараш ҷдмм Иқбол 2017-ро ба қайд гирифта 4 августи соли 2019 иҷозат оид ба сохтмони бинои баландошинаро дастрас намудааст. пас аз гирифтани ҳуҷҷатҳои дахлгор ва оғоз намудани корҳои сохтмонӣ, Исматуллоев ҳамчун шарики тиҷоратӣ марҳила ба марҳила барои сохтмони бинои мазкур $2 млн 662 000 доллари амрикоӣ мутаносибан ба асъори миллӣ баробар ба 26 млн 649 000 сомонӣ сармоягузорӣ намудааст. 9 январи соли 2022 Исматуллоев маблағгузории худро ба бастани шартномаи байни намояндааш Акбар Шуҳрат ва писари Азизов дар бораи ройгон гузашт намудани ҳисса дар сармояи оинномавии ҷдмм Иқбол 2017 ба расмият дароварда. тибқи ин шартнома 70% сармояи оинномавии ширкати мазкур ба Исматуллоев гузаштааст. баъди анҷоми сохтмон ва фурӯш баровардани мағозаву манзилҳои истиқоматии бинои зикршуда 54 млн сомонӣ бояд ба Исматуллоев дода мешуд. Азизов аз бастани чунин шартнома ва дигар ҳолатҳои ногувори молиявӣ қарор гирифтанаш вотинан норозӣ гардида барои минбаъд иҷро накардани ӯҳдадориҳои шартномавӣ қасди одамравоӣ, роҳзанӣ ва куштори Исматуллоевро ношуда мегирад. бо мақсади амалӣ намудани қасди ҷиноятии худ моҳи сентябри соли 2021 бо Саидмурод Дилшод вохӯрда маълумот медиҳад ки гӯё Исматуллоев ба арзиши зиёда аз $2 млрд доллари амрикоӣ криптовалюта ё криптоасъор додааст. ӯ майли пулпарастии Саидмурод Дилшодро ба инovat гирифта якҷоя маслиҳати пешакӣ менамояд ки гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ созмон дода ба тарзи усули корбарии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ амал намуда Исматуллоевро рабурда бо истифодаи зӯроварӣ ва шиканҷа маблағҳоашро тасарруф намуда ӯро ба қатл мерасонад. барои содир кардани ин ҷиноят Азизов ба Саидмурод Дилшод $1 млн 500 000 доллари амрикоӣ ваъда медиҳад. ба ин таклифи ҷиноятӣ Саидмурод Дилшод ҳамчун зархарид розӣ шуда бо мақсади ғараз моҳи октябри соли 2021 гурӯҳи муташаккили ҷиноятии устувор ва муттаҳидро таъсис дода ба он Ашуров, Сафаров, Тоштебозов, Бойтуров, Ҳамидов, Хуҷаевро ҳамчун иҷромкунандаҳо бевосита ва Аҳмедовро ҳамчун ёрдамчӣ ҷалб намуд. аз рӯи нақша ба зиммаи онҳо ҷамъоварии маълумот
وسیطه و قربتی جلوی معین کردن رجای کاری آموختن راه حرکت نظارت خطسیر هجوم ربودن و انتقال مبلغ‌های در صورت حساب داشته قسمت‌های را واگذار می‌کنند. با این مقصد آنها در شهر دوشنبه از محله دهی بالا، کوچه‌های گربت، شکوفان، در شفت منزل استقامتی اسفندزاده، کوچه شادمانه، در شفت بینای مرکزی جمعیت سهامی شده آریانبند منزل‌های استقامتی به اجاره گرفته، автомашинаҳои тамғаи вазн 21014 ва тамғаи хундаи санатаро ки ба автомашинаҳои хизматии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шабоҳат доранд харидорӣ намуда, ба онҳо рақамҳои қайди давлатии қалбакӣ насб намуда, шишаҳояшонро сиёҳ менамуд. моҳи декабри соли 2021 Саидмурод Дилшод барои таъмин намудани гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ба таҷҳизоти зарурӣ ба шаҳри Москваи Федератсияи Россия сафар намуда, бо аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ Ахмедов аз он ҷо 5 ҷуфт либосҳои махсуси низомӣ, силоҳи пневматикии тамбаҳои Калашников ва Макаровро, дрон, модем, мавҷ пахшкунак, электрошокер, дурбин, лазер, чӯбдаст, ниқоб ва 6 адад рақамҳои қайди давлатии қалбакиро ба маблағи 123 000 рубли русӣ мутаносибан ба асъори миллӣ баробар ба 18500 сомонӣ харидарӣ намуда ба воситаи ширкатҳои интиқолдиҳандаи молу маҳсулот ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид менамуд. инчунин барои нагузоштани изи ҷиноят мувофиқи супориши Саидмурод Дилшод аъзои гурӯҳи муташаккил Бойтуров аз шаҳри Бохтари вилояти Хатмон тавассути оворагардону лули таборон бо пешниҳоди маблағ ба номи онҳо симкортҳои телефонии мобилӣ харидорӣ намуда, минбаъд дар фаъолияти ҷинояткоранашон танҳо бо истифода аз ин рақамҳои телефон алоқаи байни ҳамдигари шарикони ҷиноятиро баро меорад. сипас Саидмурод Дилшод бо ҳамроҳии шарикони ҷинояташ ба ҷамъоварии маълумот оид ба крипта асъорҳои Исматуллоев, реҷаи корӣ, роҳи ҳаракати номбурда машғул шуда, бо мақсади таҳлили тарзи зиндагӣ, вақти рафтуомад, дар кадом вақт танҳо сайрогашт кардани Исматуллоев ва муайян кардани вақти мусоид барои содир кардани нақшаи таҳризишуда дар рӯ ба рӯи манзили истиқоматии охирин воқеъ дар шаҳри Душанбе кӯчаи Шукуфон хонаи 11/1 пинҳонӣ камераи назоратӣ насб карда, истифодабарии онро ба воситаи телефони мобилии фосилавӣ баромода вақти мусоид барои содир кардани ҷиноятро ҷустуҷӯ менамуд. дар ин давом моҳи июни соли 2022 Саидмурод Дилшод бо ташкилкунандаи ҷиноят Азизов вохӯрда аз охирин барои иҷора гирифтани манзили истиқоматӣ, харидорӣ кардани автомошинаҳо ва дигар хароҷотҳо $50,000 амрикоӣ пешпардохт мегирад. дар раванди амалӣ гардидани қасди содиркунии ҷинояти одамравоӣ ва роҳзанӣ моҳи июни соли 2022 автомошинаи тамғаи вазн 21014 гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар кӯчаи Шукуфони шаҳри Душанбе бинобар шубҳанок будан ошкор ва ба ҳабс гузошта шуда мавриди санҷиш қарор дода шуд. бинобар ин Саидмурод Дилшод бо шарикони ҷиноятиаш Ашуров, Сафаров, Тоштемиров, Бойтуров ва Ҳамидов муваққатан амалишавии нақшаи ҷиноятии худро маън карда, лаҳзаи рабудани Исматуллоевро ба дигар халқ мегузаронанд. инчунин бо мақсади ифшо нашудани нақшаи ҷиноятӣ Саидмурод Дилшод фаъолияти шарикони ҷиноятиаш Сафаров, Тоштемиров, Бойтуров ва
اجرا شده حساب ده و اونا سفارش میدن که دستور میبرده او را انتظار شود اما دیگر برای اجرای یگان عمل معین آنها را جلب نمی‌کنند. ماه سپتامبر سال 2022 سایموراد شد فعالیت متشکل جنایتی را در هیئت تشکیل کننده عزیزов اجرا کنندگان اشورов خوجаев یاردمچی احمدov جانو کرده در یک وقت ماه ایون سال 2023 سفرов نیز به گروه متشکل جنایتی جلب می‌نمایند و با آنها برای ربودن و رازانی نقشه قتل اسمت اللهیف را پیشنهاد می‌کنند. ماه ایون سال 2023 لباس‌های مخصوص نظامی را پوشیده با سلاح آتشفشان و پدمت‌های به صفت سلاح استفاده شونده مسلح گشته برای هجوم و آشکارا ربودن اسمت اللهیف منتظم خیلسر او را نظارت و پیگیری کرده برای انجام دادن جنایت خود شرایط مساوی جستجو می‌نماید. 20 ایون سال 2023 در کوچه پوشکین شهر دوشنبه عزیزov با سایموراد ارشاد واخوردند و آخرین درباره مناقشه خود با اسمت اللهیف که بنابر طلب کردن حصه‌اش به میان آمده بود خبر رسانیده سفارش می‌دهد که کشتار او را تیزتر به انجام رسانند. 23 ایون سال 2023 ساعت 20:05 در ادامه نظارت خط سیر و پیگیری کردن سایموراد ارشاد اشورов سفرов خوجаев در کوچه غلامی شهر دوشنبه به اسمت اللهیف هجوم نموده او را با استفاده زورآوری برای حیات و سلامتی خطرناک ربوده توسط автомашин ба деҳаи шодоби ноҳияи вағзоб оварда ба такхонаи ҳавлии мазкур дароварда либосҳояшро мекашанд ва дар курсии қаблан омода карда шуда шинонида дасту пояшро бо завлонаҳои пластикӣ мебанданд. сипас саймурод иршод ва ҳаммаслаконаш бо шиканҷа додани исмат уллоев рамзҳои махсуси ҳомёнҳои криптоашъори телефони мобилии номбурдаро гирифта аммо дар он маблағи пулӣ пайдо намекунад. аз ин рӯ такрор ба такрор бо мақсади муайян кардани ҳомёнҳои пинҳонӣ ва хонаи алоҳидаи нигоҳдошти маблағҳои нақдии исмат уллоев бо истифода аз лазер автофен бадани номбурдаро сӯзонда бо қувваи барқии электрошокер ӯро ба азобу уқубат дучор мекунад. онҳо ба дурустии суханҳои исмат уллоев оид ба надоштани криптоасъор ва хонаи алоҳида барои нигоҳдошти маблағҳои пулии нақдӣ бовар накарда ин амалҳои бераҳмонаи худро идома медиҳад. дар ин миён ахмедов соати 23:10 ба назди саймурод дилшод ва ҳаммаслаконаш ҳозир шуда то соати 3:20 бо истифодаи компютер ва донишҳои махсуси техникияш телефони исмат уллоевро аз назар ва таҳқиқ карда ба саидмуродов ашуров сафаров ва хуҷаев мефаҳмонад ки дар онҳо криптоасъор ҷой надорад. пас аз ин саймурод дилшод бо истифодаи барномаи интернети ватсап ба ташкилкунандаи ҷиноят азизов занг зада дар хусуси пайдо накардани криптоасъорҳои исмат уллоев ҳисобот медиҳад. азизов ҳолати мазкурро фаҳмида ба саймурод дилшод супориш медиҳад ки фармоишро иҷро карда исмат уллоевро ба хатм расонад. саймуродов тибқи супориши азизов амал карда бо мақсади ба қатл расондан бо ҳамроҳии ашуров сафаров ва хуҷаев узвҳои ҳаётан муҳими номбурдаро бо бераҳмии махсус сӯзонда исмат уллоевро ба қатл мерасонад. баъди иҷро кардани фармоиш ба ашуров сафаров хуҷаев $1500 амрикоӣ ва ба ахмедов $1100 амрикоӣ ки аз ҷайби исмат уллоев тасарруф карда буданд дода сифориш медиҳад ки ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистонро тарк намоянд ва ӯ ба онҳо ба алақо баромада ҳиссаи ваъдакардаашро медиҳад. дар асоси ин маслиҳати пешакӣ ашуров сафаров хуҷаев
ҷасади Исматуллоевро ба побоҷ автомошина бор карда ба мақсади дарёфт накардани ҷасад онро дар километри 118 шоҳроҳи Душанбеи Чаноқ дар тезобӣ ба мавҷи баланди дарё мепартояд. Бочилдиев, Шарифзода, Мақсудов, Шарипов бошанд, доир ба ҳолати аз ҷониби Саидмурод Дилшод, Хоҷаев, Сафаров ва дигарон дигар шарикони ҷиноят тияш содир кардани ҷиноятҳои зикр карда яънира будан розанӣ ба куштори Исматуллоев хабардор гардида дар ин хусус ба мақомоти давлатӣ ва шахсони босалобият хабар надоданд. Барои содир кардани ҳамин кирдорҳо аз ҷониби мақомоти тафтишоти пӯшакӣ ба Азизов Қамирулзамон Астонович, Саидмурод Дилшод, Ахмедов Акбар, Хоҷаев Шоҳрух, Сафаров Бахтовар бо моддаҳои 104 қисми 2 одамкушӣ, 130 одамравоӣ, 249 розанӣ айбилон карда шудааст. Парванда маврид баррасӣ қарор дорад ва тавре ки дар аввали суҳбат ман гуфтам, баъди қабул гардидани санади суди қарори суд мо ба таври иловагӣ ба маълумоти шумо мерасонем ки қарори суд чӣ гуна шуд.